дар шаҳри Хуҷанд дар назар аст ки дар рӯбарӯи пули мавҷудаи марказие ки дар миёни мардум бо номи Мости кӯҳна маъруф аст, пули нави иловагӣ бунёд гардад. дар ин бора раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода зимни ҷаласаи ҷамъбастӣ натиҷаҳои фаъолияти 12-моҳаи соли 2025 изҳор намуд. ба гуфтаи раиси вилоят, корҳои сохтмонӣ метавонанд пас аз гирифтани иҷозатномаҳои зарурӣ оғоз шаванд. таъкид гардид ки имрӯз шаҳри Хуҷанд бинобар зиёд шудани шумораи воситаҳои нақлиёт бо роҳбандии доимӣ рӯбарӯ буда, ин мушкилот асосан аз рӯзҳои душанбе то шанбе идома меёбад. айни ҳол ҳанӯз маълум нест ки пули нав чанд қатора хоҳад буд ва тарҳи он чӣ гуна интихоб мегардад. ҳамчунин муайян нашудааст ки он дар қисми рости ё чапи шаҳр бунёд мешавад. бо вуҷуди ин, роҳбарияти вилоят таъкид мекунад ки сохтмони пули нав барои кам кардани фишори нақлиётӣ, беҳтар намудани ҳаракати мошинҳо ва рушди инфрасохтори шаҳри Хуҷанд ниҳоятӣ зарурӣ мебошад.